Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созен хубен ва духтаро зарара бинен чихе киртачҳои фасони новинкаи бои мувофиқи талаби шумо зара овардаги духтаро. Ҳамин модели усолай намедонам чи ба имсол 1001 та одам пурсид духтаро и бисёр несай 100 ё 150 дона ҳай касе успед кад зара ҳами бора оварда ҳози наличи дора ина миён накша банди хе хушрак меша бе миён бандиша не хелнай пуштакошна украшения дора бар то хоҳарҷон навай бин ана диден хушругиша духтаро нархиш 900 сомонай бо арзон мекунад доставка низ дора духтарако зара касе доставка мехоҳад нашо доставка дар WhatsApp зара нависен шарф дора шарф ремент ҳам дора духтарако акмам аймода қафонам ина духтаро ма ҳам дора мозай наздик нишон метиюм чунане ки гуфтем 900 сомонай бо арзон мекуна зара духтаро ира и чиз бори усолай хай медонен бисёри бад президент зарара русга барои киртобиса хоҳам додан бабу овар такрорам материалш балхи тозаи алманалски дубайский духтарако качество бомба ина касе доставка мехоҳ метонен дар рақамҳои савдогар нависен коричневишам ҳаст духтарако ина бирӯзови бирӯзови ҳам дора бирӯзовишам беҳади бад хушрӯай духтарако диден ҳама размера 150 кило одама мешавад то 150 кило мешавад яъне 60 пушакода мешавад духтарако ина молочнишам ҳастай духтарако ҳоз да танаи зара розвей нехорак да сабзай ҳоз масрхай наздик нишон медиҳ дастикорияй корои дастӣ дора духтарако ҳамаи меҳнати дастай ина духтарако ранги сирхаш да танаи май нигоҳ кунед чӣ хел необичне пуштакушнам чуноне ки гуфтам украшения дора аҷоибот хушрӯ метонен дар WhatsApp нависен доставка дора зара духтарако